Салом алейкум, бародарони азизи ҷон, хуш омадем ба канали ма, Баҳром Медиа, яъне ки ба канале ки мезани, зиндагӣ хеле ракета. Ҳазор раҳмат барои дастгириҳо, барои поддержка. Старти бозии нав, бародарои азиз, гарени бад ай бозии БМВ. Агар то пага бега буча, бозиша мезганем. Мақсад, ҳама медонед, ки билети ма буча, ба бози ма мезганам. Ровно 600 дона билет мондагӣ дар пои номеро карта WhatsApp. Дина видео кардем, қариб таи 950 ҳазор билет буд. Аллакай дар бо 400, ҳамин як рӯз дига ҳаракат кунед, ҳамин 600 дона билет мондагӣ на дар пои номеро карта WhatsApp. Кадом нафаре ки мезана номер, я номер подарка, я номер подарка. Ҳамин 600 одам ҳама ятаи билет бигӣ, бигзор ҳамин 150 нафарда 150 магнитофон подарка, я магнитофон 500 сомонай. Бигзор ҳамин чиста от души ай канали хидм смело бихагӣ, подарка любой бигӣ, я магнитофон. Брат, се магнитофон бигӣ, биё, нигоҳ ку, бародари азиз, 100 ав мезанӣ, я номер подарка. Номери билетат 100 ав боша агар ё канали биқагӣ ба пеш боша, ина 004 бс 004 бс 100 ах 007 вв 40 44 40. Инам хеле номерои биқагӣ, ки мақсад ҳамаи шумо медонед, номеро ҳама аукцион номероан, хеле гарени, гарени бад зуд эфир кадистай сурат гап не, зинда бошӣ. Як канали Баҳромида нолдумай. Ҳазор омад, ҳазор омад калон барои поддержка, барои дастгириҳо. 600 дона билет мондагия, любой билет биги, хай мебини хел билета. Хай, узри зиёд, ки мақсад ки мо бояд дина бозира мезгаронем. Мақсад ки то билети ма хай буд нашава, медоне ки бозира намезгаронам. Ана баъд чӣ гуфтанем? Хай, барои як рӯз дер кардан, мақсад рӯзи числоро алиш кардан, якта iPhone 12 подарка, 12, якта iPhone 12, 250 нафар соҳиби анам хеле магнитофон мешавад. Пачка ина документош дорай дирнша, инаи коробкаи пачкаша, инаи магнитофоншай. Мақсад ки любой мезанӣ, ҳамин любой ҷода бар ҳамин 400 сум мефурӯшиш. Просто ина нигоҳ ки чӣ шанс тра додестам. Неми ҳози агар ту билет бигирӣ, ҳазор омад барои дастгириё, барои поддержка. Баъд нигоҳ кун, ман ина бухам, ина магнитофонро ишон дисам, метавон 100% маҳкам шид. Бо дидия чӣ дора, чӣ дора, бо чӣ, бо чӣ. Зинда бошӣ, раҳмати калон. Бо чилтуз дошта, эй, бултуз дошта, гап нест, раҳмати калон. Нигоҳ кун, бародари азиз, дар бозии нав, дар бозии 42, любоет, нами любоет ҳозир дар комментария бинавис 570 2012, гарени бад, хеле заводской, гарени бад, хеле мемонанд ку, шалақ палақ хеле нест. Ира мезани, на самом деле 570, ман 570 як бор гарени зурията сиё ёфтум, Файзобод бридан, як бачагай Файзобод брид, то ҳозира мегарда, то ҳозира раҳмат мега. Мақсад, яктам хеле тоза ёфтум, инаи дуюмаш и 570 натуриза бо фарои, мақсад хеле хеле фарои медон чи хеле, ина хеле фарош гарени бадай фарои. Ана нигоҳ кунед, дуюм шо ҷоиза Мерседес. Ай ҳар диам ята выбор кунед, ай ҳардеш. Ҳамира нархша дар як канал 700 ҳазор гуфтан, на самом деле 850 ҳазорай, ҳаштоду чанд ҳазор долларай. Мақсад ки мо дар ҷо арзонтар ғалтид, неки гарени састани зурай. И 2017, полный дрн мебел, гарени зури бадай, полный монитор, панел, рулой на. Уе ки мондум, 3 сол аю фарқ мекунам, ӯ 3 сол кӯнай, и 3 сол навай, ҳатта сафед монда будам. Ана ки нигоҳ ку, бародари азиз, якта дига Мерседес и гарени бадай. Ира хай дрон беша, хай ҳама дидагем, бо старда мебинен. Нигоҳ ку, ай ҳар диё якча выбор ку, бо меша ки хай мақсад билета, агар билета камтар нарша қиматтар кунем, ҳамаш мешавад. Зинда бо чанд мошин дига: 2017, 2015, 2011. 18. И 18, и 2018 будай, и 18, ҳама солҳои нав. Биё, як кор мекунем, бародар азиз, фақат мошинои нав мемонем. На самом деле ҳами имрӯз дар як маърака шита будем, як кас чи кард, ки ман на самом деле гуфт, ҳами мане гуфт, ҳами вес, мақсад ҳами мардуме ки тура медонад, ба мошинои чӣ медонанд. Ина диди, бародари азиз, мошинои биқагӣ, ки на самом деле мега мошин мемонӣ. Ҳами ягон одам дар ҳами таърихи Ютуб чӣ хеле ки ман мақсад мошинои нав мемонам, чӣ хеле ки мошинои биқагӣ мемонам, гапам калон нарава, дар 2000-а ман дидагӣ нестам. Ҳай ҳо, дар 4000-а, дар 3000-а, дар 5000-а, 10 0-а мемонанд, ман метавонам монда, не ки дар 2000-а. Я намун мошинаи мемонам. Ина нигоҳ кайнам, X6 эми тоза 55 60 ҳазор долларай. Ина нигоҳ, ки дар 2000 мондумаш. Эми тоза, эм пакетай. Нархи билет 2000, пагаи дига рӯзга финал шай. 600 дона билет монда. Ин билет бучид, бидон смело финала. Ин ҳамин рӯз буча, бегаҳ дама бозиша мезганум. Ина дар пои номеро, карта, WhatsApp. Я дастгирӣ дига мекунем, я ҳаракат дига мекунем. Канали биқагӣ. Нем чӣ хеле ки смело замок ма смело маҳкам мекунам, смело билета мефурӯшем. Ҳазор ҳазор рамати калом. Хайна бозӣ ҳамияй. Хай, ҳамаи мошиноро гуфтам, солошона гуфтам, номерошона диден, старш мебура. Хай, оз канда хинакай, болошон чӣ гирифтай? Чай? Шак. О, шак. Шак период. Хай, болошон шак гирифтай. Гал пагай хеле я повышение даст ёнкашон мекунем, мебини, на самом деле хай мошини нав нав, не ки ҳами авалона ку гарени бадай. На тури ҳами авалона. Гибрид. Гибрид. Мезани, зиндагӣ хеле гарени бад мешавад. Худованд кадоме мезана, ош шавад. Хай, гуфтам, ҳазор раҳмати калон. Дута ина, дута, дута, 2 рӯза бозира монде, мақсад беш нашид. Дутаи дига айфон ма мемонам дар инаи бозии BMW, чорта Lexus, якта Porsche. Хеле гарени баде, бо чортаи дига Lexus ай. Гарени бад. Худованд ҳамата нигаҳбон боша. Ҳазор раҳмат барои дастгирӣ, барои поддержка. Я ҳаракат чиста аст, барои канали Баҳромеда дастгирӣ мешавад. Ин видеои нав, ака, хел тамошо дори, лайка биза, бинавис. Ман медонам, билет дори, оз мегӯя: «Ака, чӣ ба бо наши мақсад канала ака зур буд, чӣ ба рӯз бозира пас тани мемонди, мезгавонӣ?» Хай, ҳамара фаҳмида мешавад. Аудитория биқагӣ, ҳазор раҳмат. Худованд ҳамата нигаҳбон. Я бурга раҳмати калон.